Ассалому алейкум, бародаро. Имрӯз ма Швейтсарияда истироҳат кардистам. Алҳамдулиллоҳ, вихадноёмона дар ҳамиҷа гузарондистем. Як ҷои зур омадем, тамошо кардем. Ози видео кардагим тамошо кунем. Давоми видео. Бародаро, чӣ хеле ки ма гуфта будам, агар ягон вакансия шава, ма эълон мекунам ки ҳастаям хеле вакансия. Ози срочна як вакансия шидаги аст. Срочна кадоме ки хоҳишманди омадан дора дар Европа кор кардан далнабоишӣ ки двойное гражданство дора, мақсад паспорти русӣ қати фақат қабул кардестиян. Як фирма ҳастай ҳавай праваи категорияи BCE дорен, паспорти русӣ праваи категорияи BCE. Категорияи Е-тон бояд ки 1 сол стаж дошта бошад. Правоотон тоҷикияи, узбекияи фарқ надора, русияи фарқ надора. Главни шумо бояд шаҳрвандии русиро дошта бошед. Ҳами одамо нависен течени 3 моҳда, максимум 3 моҳда, иншааллоҳ ки визаотона ай Москва мегирен, ё ки ай Питер да меспорен мегирен, ё ки Москва да меспорен, иншааллоҳ мегирен. Бачаҳо гирифтестиян, уже гирифтан, як диказ гирифт. Бародаро, саволотонда ҷавоб метиҳам. Ойлика пурсиден, ойлик чӣ хелай, ойлики ҳамои Европа чӣ хелай, стоитай рафтан, нестоитай омадан? Ойлики далнабоишко, бачаҳое ки шофири фура кор мекунанд дар Европа, ҳар фирма ҳар хелай. Неки минимум 1800 евро, ай 1800 евро сар мешава то 3000, ай 3000 боло. Ҳастай фирмое ки ай 2400 сар мешава, бо плюс бонус доранд. Мисол километраж мезананд, ё ки обмен палет доранд, обмен прицеп доранд, хеле чизо доранд, ё бонусай. Так экабал ҳай мекунӣ, эковаждени ҳай мекунӣ, ё бонус где-то ягон 300-400 евро дига бонус мегиранд. Ҳастаям хеле фирмо. Так баъд бародаро, дар бораи дига коро гап мезанам. Бисёрио бачаҳо менависанд ки ферма нестай бирем кор кунем, ё ягон корои паст мепурсанд. Ма даже ҳамхали короро намекоҳум, ҳамхали вакансияро намекоҳум. Барои чӣ ки намехоҳум ки тоҷики мо биёяд дар иҷа фермада кор кунад, дворникӣ кор кунад, ягон мусор ҷамъ кунад, ягон кори дига кунад. Илтимос мадаи хеле саволу қати вабши абрашатса накунем. Ман биомам, ҳамун кора шумода пешниҳод намекунам, намегумтона. Як совети зур метумтона да бачаҳо, ҳамин бачаҳо асосан ҳамин саволора метиҳанд. Правоотона кунен камтар кори ҳамин далнабоишикиро ёд бигирен, кори беҳтаринай. Бача тамоми Европаро мегарди тамошо мекунӣ. Ин авози ма дар Швейтсарияём. Ҳурмат мекунанд корта. Ту як нуждатса дорани амхали водители фурада. Баъд ойликш созай 2400 евро ту ойлик мегирӣ. 300-400 еврошан ту мехӯрӣ, мегарди, телефон пулӣ мекунӣ, ис мекунӣ. Медони 2000 еврои ту каса меша. 20000 сомон, 20000 сомон, ами хушрӯ кор ку, иншааллоҳ ки метунӣ каса кунӣ, ягон мисол 1 сол кор мекунӣ, мери ягон проблемота буд мекунӣ, ягон кори дигата мекунӣ. Барои аввал бачаҳо ин корое ки шумо мепурсед, дворникӣ ё ки ягон ферма, ягон корои паст, ин коро ойлики хуб надоранд дар тарафҳои Прибалтика. 1200 евро, 1000 евро, 1100 евро, 1500 евро максимум амхали ойлик доранд. У коро ойлик надоранд бачаҳо, даже фермашам. Барои аввал шумо рекламаҳои машиникора бисёр тамошо мекунед, 8000 евро, 7000 евро, 4000 евро, кори ферма, кори склад, кори иш уш, ё ҳамаш дурӯғанд ва ё машиниканд ва ёро бовар накунед. Баъд бачаҳо шумо бисёрид ягон посредник дар 1000-1500 доллар метен барои виза кардан, барои ягон коротона ёрдам мекунад, шумо виза да меспорен. Шумо да вай посреднико виза намебронанд, наметиҳанд, ё ки виза печат намекунанд. Шуморо меган чӣ кор кунед, шумо ҳамун корро мекунед, мебарен, меспорен, просто визатонро мегирен. Барои шумо қати алоқа дашидан, барои байни ту, байни работодател места 1000-1500 доллартона мегира. Чӣ гуфтанем дар ин бора? Шумо лучи ягон бародарро биёвен ки ҳамиҷа кор мекунад, ягон ҳамсоятона, ягон шиностона, ҳамун да 100 доллар бите, ҳамин корро мекунад. Натен 1000 доллар, 1500 доллар натен. Шумо иҷа меоен пул рехтагӣ нестай ки пула ҷамъ кунен, бичинен, бигирен барен мақсад. Иҷа меоен меҳнат мекунен бачаҳо, иҷа меоен ойлик шуқа бисёр нестай. Мисол барои ҳамун стройка меомадагӣ бачаҳо. Барои аввал гуфтестам ки хеле пули калон дода расход накунед. ҳаракат кунен, хитон биёвен, хитон гап занен. Мақсад хитон самостоятельно биёен. Наметонен битен ягон каза ягон бачаҳое ки ҳамҷа кор мекунанд, медонанд роҳуша, метонанд айдасшон меояд
вақт ҷудо мекунанд, қатитон гап мезананд, анкетотона пур мекунанд, ягон $100 битеншона коротона мак боварӣ дорум ёрдам мекунанд. мақсади ҷа ҳама кор дора, ҳама қафои кор боша, аю корша парту агар қатити гап зана кори тира бина аю корш мемона. Барои вайрам якам тарак заинтересовун кунен, кортона 100% мебина. Ҳастанд бачаҳо бисёран инҷа ёрдам нак метонанд, айдастшон меянд, наки вақтшона намефурашона ки сарф кунанд. Бародаро, видеора то ахира тамошо кунен. То бегара прогулка кардагиём, бегаҳиш пеши бародарои тоҷик, Швейтсария пеши бародарои тоҷик забон рафтем магазиншон. тамошо кунен, интересни мешава. Я лайки монен ва тамошо кунен. Салом алейкум. Бародаро, имрӯз ма дар Швейтсария дар шаҳри Белинсон прогулка кардастам. Инаи даромадгоҳи замок, як замки популярни қадимӣ ай асрҳои 17 бошад. Ма наёфтум дар куҷош навистагиай историяш. тамошо кунен, интересни мешава. То бегоҳа прогулка мекунем, бегаҳ дирни шаҳра видео мекунем. From Tajikistan. Таджикистан. Wow. Yeah. And I am from Poland. А? На русском говоришь? Ну, немножко говорю. Да? Хорошо. На русском. А вы здесь живете? Первый раз в Швейцарию? Не, Швейцария часто приезжаю, но здесь, в этом районе, я первый раз, короче. Ну, я смотрел по Гуглу, тут замки, короче, два. Хотел посмотреть, так, на видео снять для моих подписчиков. Это самое лучшее место в Тичине. Я? О, Я. о, вообще красиво, да? Красиво очень. Ничего Да. себе. Przełęcz. Италия? Горы, долины Ага. и седла. Сан-Бернардино. Ага. Кастел Мезокко. А Кастл Мезокко? Мезокко. Это что? Что означает? Самый старый. А, самый старый, да? Самый старый. Это какой век вот этот замок? Знаете, нет? Я смотрел, что-то где-то написано должен, да? 17 век, да? Если я помню правильно. А это про это замок? Да, видела. Про это замок что-нибудь знаешь? Расскажи для моих подписчиков. Нет. Не знаешь, да? Нет. Хорошо, будем смотреть, будем сходить. Хорошо. Ладно. Можно сюда пойти так 300 метров через Лестница. Брикс. Лестница, может, имеете в виду? 30 метров. 300. 300? Идешь, можно идти Ага. на вторую сторону О, города. о, Сюда идет. о, ничего себе, здесь такое место красивое, да? Люди отдыхают. Можно? Сюда тоже концерт они делают. Ну, такое культуральное место. Ага, культурное место, да? Вот видишь, свадьба какой-то, наверное, да? Фотографируется. Да. Ого. Сюда дорога вниз. А, дорога вниз, да? Бародаро. Нигоҳ кунед, сангу аҷоиба, я? Ай асри 17 мега мондагиаку. Харита кашидагиай.
бародаро вақте ки далнабойшикӣ мекунем, шумо кор мекунем, ина хеле путешествияи бепул. Швейтсария, Италия, ай ҳама ҷои қадимиро мегардем. Австрия, Германия, Голландия, давлатҳои Европаро ҳамаша мегардем. Барои аввал ҳаракат кунем, биёем далнабойшикӣ. Ман метавонам бирам такси бигардам, ҳар рӯз 100 евро 100 евро кор кунам. Не ки ман шанзорма такси гаштагиам. Просто путешествие зурай. Ира бинем, як ҷоро мебинӣ. Инҷа як райони шаҳри Швейтсария. Боду ҳаво зур кардагия, гармай ҳаво. Як свитер қатӣ мегардӣ. Баҳор шуда. Инҷа чӣ гапе аст ку? Инҷа чизе аст бо. Мешмедрем. Ого, ничего себе. вай мардаги менеҷера гуфт 300 метр поён мехамӣ. Я чӣ бошад? Ям ба фикрам ки вақтои ҷанг да вақтои пеш ина мехел. Ина иҷа ба ҷо шида тирпаронӣ мекардина. Нигоҳ кунед, иҷа хеле ҷое. Интересно, нигоҳ кунед. Ами замок кардагиам Италияда, Франсияда бисёр дидам, ина Швейтсария ина омадам. Ҳамаш дарам хеле баландиё сохтагиай. Мисол хангиё да вообще нест, надидам ам хеле замко. Ҳамаш дай ҳамами баланд сохтагиам. Ай мехамем ку. Чӣ гапа иҷа? شما فقط تماشا کنین بچه‌ها. باد هوای این طرفا به هر باد هواش تازه خوشروه، هواش تازه، بهترین جایه. Интересно, нигоҳ кунед. Зиёд навҷаш мерем. Инаи мардаки ки хатиш гап зада омадам амоай. бародарон нигоҳ кунед ки чӣ хеле сохтагия намира. хай уже замок ҳама медонад ки барои чӣ сохтагӣ будан. Барои ягон каролошона ягон чишон мумкин шидагия ҳамҷа вақти нападат кардан да ёки ягон кас нападат нигоҳ кунед. Барои тирпаронӣ ина ай поён хеле одамо мисол айҷа мепаронанд, чикор мекунанд. ҳамаро нигоҳ чӣ хеле придумат кардагиан. ами чӣ хеле симент қатӣ кардагиан. сангай пеш вақтҳоам будай да симент ягон чизо будай. аҷоиб зур. зури бад. мо баландӣ биромадагем. чахати тамошо. аз юнунҷа мерем мешинем иха. инҷа боғ кардагӣ будиям. Я потихонечку пойду.
Хорошо. Надо подумать, Ага. как они это сделали. Это очень тяжело. Ага. Это только Ага. на таких, смотри, идет не до земли, Ага. идет 2 метра. Это конструкция, это Да, тяжело, да, это да. конструкция. Я этого не видел нигде. Замков, да? Да, это я видел, но так, чтобы так Так много, придумано было, да? так много дыр, дыра, Ага. Да, дырка. это не видел. Не. Это совсем уникально. Да, По-моему, да. Может, я не знаю. Да, хорошо. Спасибо еще за... Да не, нормально все. Тебе Я это это послушал. хорошо получилось, да? Да, наверное? да, я это пошлю теперь. Ладно, еще увидимся. Пойду чуть-чуть видео сделаю. Хорошо. No, lo so, però c'è nel senso... бародаро то ахира тамошо кунен. Ози аиҷа мебром, даруни шаҳр медурам, даруни шаҳра видео мекунам. Тамошо кунен, интересный мешавад. бачаҳо акӯ мехамем майда мерем, даруни шаҳрра видео мекунем. Ho fatto i squat.
биромадан да лифт қати биромадем даро биромадем намедонам чанд қа биромадем фромадестам тамом намешад зато интересне нигоҳ кунед чӣ хел девораи қадимӣ чӣ хел сохтагӣ чӣ хел дарошҳо ку соатҳои швейтсарскиро бинем ку инҷа либосӣ ҳамаи чиз ганда қиматае швейтсария продукташ ҳамаш қиматае на ки ойликошон ҳам зурае аҷоибаян кӯчаҳошон бародаро ин видео фақат барои шумоае ки тамошо кунед ман чизеро реал нахӯдам ба чашми худам мебинам мехоҳам ки шумоам бинен европаро ба чашмои ман шумо бинен кадоме ки мақсад ози европада нест инҷа ачки мефурӯхтиян так чиай бо инҷа қиматаи 100 франк инаиҷа кабаби ҳалол будай напурсидам мега гӯшт ҳалолай иншааллоҳ шомда ҳаминҷа дем хай бигардем ку чӣ гапай ҷошон ганда аккурат нест вообще зури бад тоза зур ҳамин гапа бо пафтарид мекунам бародаро шумо охи стройка меоен ё ки склад меоен ягон ҷо меоен ҳамунҷа рис мекунед хеле сайр гашт карда наметонен алҳамдулилло ин амирӯза рӯзи кори мара додестиян мисол платид мекунан ҳамин рӯзе ки ман ози оддих кардестам ойли ки мара метиян плюс ман сайр гашт кардестам алҳамдулилло барои аввай кори дал набоиш ки мадам маҳқул набуд аввал намефуридак ман
як маҷбурӣ як камтара кор кардам, парт уфтум кора, такси буромадам. Алҳамдулиллоҳ инаи кара буромадам, маҳқул шидагиам, барои ки кора уже ёд гирифтагиам, хушрӯ. Кор барои ман вообще осон аст, алҳамдулиллоҳ ҳозир. Коре ки ёд гирифтӣ, кор барои ту осон метавад. Коре ки вақте наметонӣ, намефората, ёд нагирифтаси уже чӣ хела қинӣ мекунад, ба ҳар баҳона мекунӣ. И хелай меги кор, у хелай меги кор, ами танқид мекунӣ да, короче. тарафи магазин рафтестам, ку бирем яда чӣ дар курай мегирам, мегум туна нархоша. Магазин биромадам, Швейтсарияда харид кардем, хак бовар кунед. Бисёр кам тарак харид кардам, инчи хлебай, бананай, нами ягон опо. Бибинед чанд сум шид. 36 франки Швейтсарӣ шид, 39 евро шидак да. Короче, ганда қиматаи Швейтсарияда продуктиш, ҳамаи чиш. Барои чӣ ки ойликои ё гарени бо нормални айда ойликошон. Shit. Ай бачо, хела прогулка кардем, продукти гирифтем. Иншаллоҳ шом шидаста яка. О, болотарда як ҷои чӣ будай, ҳалол будай. Инҷа мерем. бародаро шав шидака, иншааллоҳ ифтор кардем. Иҷа омадам як магазини афғоноан, короче, тоҷикзабоно. Бародарои афғон ё маҳкам кадестиян. Гӯш гирифтем. Наи бародар омадам қатишон англиси гап задестам ки бародар мегӯяд тоҷикӣ гап задеста. Ку бародарои тоҷик, ассалому алайкум. Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Чӣ хела Европа созай биёян кор кунӣ? Европа биёян бачаҳои Тоҷикистон. Биёян кор кунӣ. Зура? На, наёян. Чиба? Чиба наёян? Сахта, мусофири сахта. Мусофири сахта, я? Чем аму Русия рафтана иҷа биёян хуб нест? Чем Русия рафтана инҷо биёян хуб нест? Русия хабар надорам, мак биёян хуба. Иҷа хуба? Хай Швейтсария охи. Ойлик я 3-4 ҳазор евро ҳаст охи. Швейтсария. Зиёд даже то 5000 мегиранд Швейтсария. То 5000 мегиранд. Майли хуб. Салом алейкум.
бачаҳо хайна бо як информатсияи дигара фаҳмидем ки Швейтсария ойликош нормально созай. Ман фаҳмида будам ки то 6000 евро ойлик дора Швейтсария. Узбека дидам, як оилаи узбекира дидам амиҷа. Алҳамдулиллаҳ хеле сайру гашт кардем имрӯз. Як шаҳри беҳтарин будай. Наздикиёи границаи Италия да. Где-то 100 километр аз Италия дуртаракай ҳами шаҳр. Ҷа омадам афғоно. Иҷа мега афғоно бисёран мега амиҷа зиндагӣ мекунем, кор мекунем. Алҳамдулиллаҳ беҳтарин. алло ҳамата нигаҳбон шава бародаро. Чӣ маълумоте доштум додум шумода. Куҷоеро ки худам гаштам тамошо кардам, ина шумодам нишон додум. Фикр мекунам ки иқа меҳнатҳои ма арзиши лайку поделиться кардан ҳамин видеора дигар бародарорам бинан. Баъд фикротона дар комментария нависен. Иншааллоҳ бо ягон видеои дигара интизор шавем. Салому алайкум.